салом дӯстон, хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. шумо бошед бо лайку коммент моро дастгирӣ кунед. дӯстон, новинкаи мо роҳ мардум дорад. интихоби беҳтарин барои фасли баҳор. таркиб 95% пахта, 5% лекра, мавсими ба бар кардан, деми сезон ва баҳор. андоза аз M то 3XL-ро дар бар мегирад. истеҳсоли Кавказ буда, доставка ба ҳама ҷой ҳаст. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. то муҳорибаи навбатии варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов рӯзҳои башумор мондааст. Муҳаммад Наимов тайёрии худро дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба охир расонд ва ниҳоят ба Мехико равон мешавад. дар рӯзҳои боқимонда Муҳаммад ба вазнаводӣ машғул мешавад ва шаби 24 ба 25 феврал ӯ бо размкори венесуэлагӣ Эрик Силва намуду дар UFC Fight Night муҳориба мекунад. ҳоло мо маълумотҳои оиди ҳардуи варзишгар бароятон ҷамъ намудаем, ки пешкашатон менамоем. Муҳаммад Наимов намояндаи Тоҷикистон буда 29 сола аст. қад 175 см ва 66 кг вазн дорад. дар карьераи профессионалии худ 10 ғолибият ва 2 мағлубият дорад. карьераи профессионалии худро соли 2018 оғоз намуда бар зидди Джернато Харрис баромад карда бо нокаути техникӣ ӯро шикаст додааст. аз моҳи январи соли 2019 то соли 2021 дар созмони Titan UFC бар зидди варзишгари пуртаҷриба баромад карда муҳорибаҳои бисёр тамошобобро пешниҳоди мухлисон кардааст. ду бохти худро Наимов дар ҳамин созмон гирифтааст, ки ҳарду бо тасмими доварон аз ҷониби Оливе Мурад ва Колин Энглин мебошад. соли 2022 Муҳаммад Наимов бо созмони TAF-NUF шартнома баста дар ин созмон 2 муҳориба гузаронид. худи ҳамон сол бар зидди Ситик Мудуев ҷангида бо тасмими доварон дастболо шуд ва баъдан моҳи марти соли 2023 бар зидди Дилан Шулте баромад кард, ки ӯро дар 34 дақиқа аввал шикаст дод. баъдан худи ҳамон сол Муҳаммад Наимов аввалин муҳорибаи худро дар UFC бар зидди варзишгари пуртаҷриба Джейми Маларки баромад карда ӯро дар дақиқаи дуюм бо нокаути техникӣ шикаст дод ва моҳи октябр бошад Наимов бо яке аз варзишгари хатарноктарин Натаниэл Вуд баромад карда бо тасмими доварон дастбола шуд. акнун варзишгари мо муҳорибаи сеюмашро бо Эрик Силва мегузаронад. Эрик Силва намояндаи Венесуэла буда 36 сол дорад. қад 177 см буда дар вазни 65 кг баромад мекунад. дар карьераи профессионалии худ Эрик 9 ғолибият ва 2 бохт дорад. карьераи профессионалии худро ӯ соли 2016 оғоз карда бар зидди Родилфо Мартинес баромад карда ӯро бо нокаути техникӣ шикаст додааст. ҳамин тавр ӯ дар созмони гуногун бо варзишгарони пуртаҷриба баромад кардааст. ӯ соли 2022 дар созмони Dana White Contender Series бар зидди варзишгари узбек Анвар Бойназаров баромад намуда ӯро шикаст дода роҳхат ба UFC гирифтааст. моҳи декабри ҳамон сол аввалин муҳорибаи худро дар UFC Эрик бар зидди Тиджей Браун гузаронид, ки дар раунди сеюм аз ҷониби ҳариф бо тариқи усули боғӣ шикаст хӯрд ва то ин дам ӯ муҳориба нагузаронидааст. ҳарду варзишгар таҷрибаи бои ҷангӣ дошта ҳарду дорои 2 бох мебошанд. мо ба ғолибияти варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов боварӣ дошта ва бартариро дар ин муҳориба низ ба ӯ медиҳем. ба Наимов муваффақиятро орзу карда аз ӯ як муҳорибаи ҷаззобу тамошобобро таманно мекунем ва ба шумо маслиҳат медиҳем, ки дар телеграм-канали мо обуна шавед, чун силкаи прямои эфир дар ҳамон ҷо мегузорем. силка дар комментария. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеои навбатӣ хайр.